Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. WhatsApp-ам дар ана ҳамин номерҳо ҳаст дӯстон. Айни ҳол дӯстон, мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Картибинский, канечкаи маршрути 5 дӯстон, ана калсавои маршрути 5 поён мешавад паспортни стол, тарафи адел, тарафи мактаби 63 дӯстон. Ростаки мем ана ҳамин бино хонаи фурӯши аст дӯстон. Дарвозааш ана ҳамин аз ана ҳаминҷо сар мешавад. Ростаки ана ҳамин хона дӯстон. 16 сотиқ замин, 9 дар хона, 2 то кухни, 4 то санузел, 668 квадрат аст дӯстон. То охири видеоро тамошо мекунем, маълумоти бештаршро нишон медем дӯстон. Чизе ки нафаҳмидем, номерои соҳибмулка мемонем, WhatsApp дорад, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб, медароем ба даруни хона. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. 10 сотиқ дӯстон, ана ҳамин ҳавлие ки мебинем, 2 то бино аст инҷо, 10 сотиқ ана ҳамин ҳавлӣ аст, 6 сотиқ дигар дар пушти бино боғ аст дӯстон. обчи 16 сотиқ мешавад. як бино дар сари роҳ аст дӯстон. дар инҷо бошад ҷои авлобхона, ҳезумхона, дар инҷо бошад як бинои 2 ошона плюс мансард дорад. мансард қати 3 ошона, якум ошонаш подвал, дуюм ошона мансард, сеюм ошона аст дӯстон. аз сари роҳ аз ана бино ба навор мегирем дӯстон. полни хонаҳо ба чизи чораш фурӯхта мешавад дӯстон. ба кирпичи сурх бардошта шудааст. септик аст дӯстон. об соатакӣ. хоб, бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. бинои як медароем дӯстон, як холи калон. дар ин бино 2 дар хона аст дӯстон. якто хона аз тарафи дасти рост. ин хонаое ки мебинем дӯстон, 2 дар хона, ҳардуаш тупли пол дорад, хонаи зимнӣ аст. як тризаи калон аз ин тараф, аз сари роҳ. дуюм хона, як зали калон. гуфтем ки 4 то санузел дорад. якум санузел дар ана ҳамин ҷо аст дӯстон. якто санузел дар ин комната, як зали калон аст. 2 то кондитсионер, 2 то кухни аст дӯстон. як кухни зимнӣ дар ин бино ҷойгир аст. хоб, ҳавлӣ мебинем брусчатка аст полни дӯстон. инҷоро ба навор мегирем аввалан, баъд ба бино ҷойгир мешавем, дохил мешавем. дар ин ҷо бошад як ҷои ҳезумхона. аз бараш бошад ҷои дидонхона. хоб дӯстон, раҳи боғ аз ин тараф аст. пушти биноро ба навор мегирем. дар сеюм ошона агар подвал ҳисоб кунем дӯстон, сеюм ошона римон надорад, аммо шпаклёвка, потолокош ҳамаш тайёр аст. дару тризаш беғаз аз дар, абой ҳамаш тайёр аст дӯстон. ба навор намегирем сеюм ошонаро дӯстон. хоб, дар якум ошона ба ҳисоби подвал дуюм ошона як холи калон аст дӯстон. 504 квадрат танҳо ана ҳамин биное ки мебинем дӯстон, дохил шудем. ана ҳамин бино 3 ошона 504 квадрат аст.
خب در اینجا میبینیم دوستان полаш полни кафел аст. аз тарафи дасти чап як меҳмонхонаи мардона аст. аз тарафи дасти рост як меҳмонхонаи занона. дюрумдар аз тарафи дасти рост маҳкам аст, як санузел аст дӯстон. аз тарафи дасти чап бошад як спални. خب راهی بالا را دیدیم دوستان، راهی سه موشونه گفتیم محکم است. چه خیلی که انا همین اتاج میبینیم دوستان، انا همین اوشونه انا همین گونه ساخته تیار است. красکش کردگی تنها در ندارد و ابوی ندارد، تمام پولنی فیگورو پاتالوک همش تیار است دوستان، سویت پویت همش تیار است. خب میفرماییم با یکم اوشونه یعنی подвал هم دوستان аз ана ҳаминҷо нишон медиҳем ки подвалам як холи калон аст. ана ҳамин хонаҳо инҷо перегородка кардагиам ва танҳо сплашной аст. аз ин тараф сплашной сето утоқ аст, мақсад сето алоҳида кардаги калон аст. агар медароем свет надорад дӯстон, торик бошад наметавонад. ҳамтар торик аст, нем дида намешавад дӯстон. як холи калон дар мобайн аст, аз ду паҳлу плашадкои калон аст. хоб бари биноро мебинем дӯстон, аз ин тараф ҳам роҳ дорад, ба пушти бино ҳам роҳ рафта мешавад дӯстон, аз ин тараф ҳам роҳ рафта мешавад. ҳозир ба сӯи боғ меравем, боғро мебинем, нархи наворо мемонем. маълумоти бештара боз соҳибмулк медиҳад ёки хонахаро омада мебинем дӯстон. сеюм ошона мансар аст, сеюм санузел дӯстон, чорум санузел ана ҳамин беруна аст. дуту дар ана инҷа алоҳида хонаҳо гуфтем ки полни ба кирпичи сурх бардошта шудааст. ҷо ба сӯи боғ меравем. 6 сотих гуфтем ки дар инҷо боғ аст. хоб дӯстон, ана ҳамун битоне ки мебинем, санге ки мебинем аз боло то ана ҳамунҷо, ана ҳамин хорое ки мебинем 6 сотих замин дар ана ҳамин хона дохил мешавад. 10 сотихаш дар дуруни ҳавлӣ обши 16 сотих аст дӯстон. инҷо бошад дарахтои мевадиҳанда, об ҳамаш ҳаст дӯстон. хоб дӯстони азиз, хонаро дидем, ҳама ҷоша ба навор гирифтем. сеи мошинаро гуфтем ки нафароне ки харидоранд меён мебинанд, на аз боло метовад, мақсад шпаклевка ҳама
дарош нест, ризош тайёр аст, свет пвет ҳамаш кардагӣ, потолокуш тайёр аст. Танҳо абой ва ламинати полаш мондагӣ аст. Тамом. Як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Картигинский, канечкаи маршрути 5, мактаби 63, 16 сотиқ замин, опши 9 дар хона аст дӯстон, 2 то кухни, 1 то зимнӣ ва 1 то летни кухни аст дӯстон, 4 то санузел, 668 квадрат. Ҳамаи анаҳин бино, ин бино ва алобхона, ҳеҷомхона ва анаҳин биное ки сари роҳ аст дӯстон, опши 668 квадрат аст. хоб, нархи хона дӯстон $250,000 амрикоӣ, хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳои соҳиби мулка мемонем, ватсапам дорад дӯстон, 48 77 991. дар анаҳамин номер ватсап аст дӯстон, метавонед ватсапда муроҷиат кунед. варианти алиширам дорад дӯстон, ягон квартира бошад ё ин ки ягон хонаи заминӣ договор мекунем, қатъи соҳиби мулк номерода занг мезанем, договор мекунем дӯстон. раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, мағоза, дачаи фурӯшӣ дорен, дар номерҳои мо анаҳин поён даст дӯстон, 915 61 53 53 занг мезанем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон. дар канал обуна шавен, лайк монем. то навори оянда.